Assalomu alaykum. Mana hozir мо гелосе ки 4 сола гелоса чиқи баланд рафтаги вақте ки мо аз замин мондагием баландтар мондагиай баъд боло рафтаги баланд рафтагиай ина мо чӣ хел кунем ки амина поён тарафи поён фурорем. Мо аввал чӣ кор мекунем? Мана аминҷа навде ки байн проводник рафтагиай мана боло мана аминҷа агар бинед мо аввал мана ин проводник аминҷа мана ҳаминҷа қатъ мекунем. Мана аминҷа мебурем ҳозир мебурем нишон медиҳем. Мана мо байна гирифтем навди байна. Анакин мана навде ки ай ду тараф омадагиай мана якта инҷа якта ҳо ай боло. Мо чӣ кор мекунем инҷа? Мана аминҷа се навдай рафтаги мана якта мана ин тараф рафтаги мана рост рафтаги баъд навдае ки тарафи инсо горизонтали омадаги. Ҳозир мо ҳамин навдая инам ҳамин хел дар ин перевод мегирем инҷа. Анаки навдаи дигари мана навдае ки айн тараф омадаги инам ҳамин хел мекунем. Мана дида бошед. Мана ду навдаи ис рафтаги якта дута. Навдаи дига горизонтали инам ҳамин хел анамҷа мо ҳозир мебурем. Мана хел перевод мегирем. Баъд мебинем. Мана мо ин навдоя буридем бар будагира. Мана ис перевод шуд айҷа вай тарафи мусу анаки мондаги оянда чӣ амале ки мо даҳаму пешаки абрез карда мекардем ҳамун амал эҷро мекунем. Мана ягон навдае ки дарон будагира мегирем. баъд мана ин навда сета рафтагӣ боша. Мана ҳар як навда да сетагӣ рафтагиай инора нисбат ба байн будагӣ калтатар мекунем. Ина меистам хел ишам ҳамин хел. Мана ин навда ҳар як навда да бо се навда рафтагиай мана ин дарун будаги навдаша якташа мегирем ай бех инҷа ҷои пинок будагира ҳам чӣ хел қоида ҳаст ҳамин хел мо вай мекунем абрез. Мана ин навда гарчанде навдаи ҳосилай барои инҷа вай нашидан камтар калта мекунем меиста. Инам камтар болоша калта мекунем камтар. Мана баъд мана инҷа омадаги инам ҳамин хел мекунем камтар калта мекунем. Иниш меиста. Хуб инҷа 4 навда омадаги як навдаша инҷа мегирем мо. Хуб баъд инҷа навдое ки мана гарчанде ҳосил бошанд ина камтар якча кӯтоҳ мекунем ва иш меиста барои ки якдигарда нараса. Инам ҳамин хел камтар кӯтоҳ мекунем. хуб мана ин навдое ки ана инҷа омадаги мана навди дарун будагира мо мегирем ай бех ина камтар кӯтоҳ мекунем. хуб иҷадам ина камтар кӯтоҳ мекунем. хуб иниш меиста. Ана ин навда ина ай боло камтарша мегирем. ин нисбат бар будаги нисбат ба ин бояд кӯтоҳтар боша. ани хел мегирем. хуб ана инҷа пешина мондаги пинок ина мегирем мепартоем. хуб ана инҷам се навда мана як навдаи тараф навда ана ин ба ин баробар шуда ина камтар кӯтоҳ мекунем. инам камтар тамом. хуб тамом. мана ми гелоси мо чунин шакла гирифт. мана мо амин танара поён фаровардем. боз мо ҳамун гелосе ки 7 солаай мо ҳамин шакл да задагем чӣ хел шакл гирифтаги як нишон метем охирда. манам гелосе ки ҳамин шакл қати мо задем 7 сола мана ҳосил омадагиай гелос ба пурагӣ ба ҳосил омадагиай инаки қад манам қай мана баланди қад дора тамом. мана ин поён озод мо метонем ҳосили ҳамира ҷамъоварӣ кунем. ҳам вақте ки обработка дору мезанем ҳамун дору задандам осон меша. мана ин шакла гирифт. мана бародару дар амони худованд боше. ҳатман подпискаро фаромӯш накунед.